салом алейкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам. Банки Эсхата 1000 рубл 143 сомон. Спетамин банк 1000 рубл 145 сомон. Имрӯз 3 апрели соли 2022 1000 рубл 148 сомон. 100 доллар бошад 1250 сомон. 100 евро бошад 1380 сомон. аз приложение осон агар сум ба Тоҷикистон равон кунед, аз сари 1000 рубл 145 сомонӣ мегзарад. дӯстони азиз, Сбербанк вклади нав ҳуй кардагиай, агар шумо 300 000 дар ҳамин шот бимонен, дар муддати 3 моҳ 13 000 кор мекунад, ки 13 000 қариб 2000 сомон мешавад. дӯстони азиз, лайкотонро пахш кунед то дигарро бубинанд ва фикротонам дар комментария бинависанд.